Ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали мошини фурӯшӣ. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Шахсоне ки бори аввал ҳастанд, ҳатман дар канали мо обуна шавед, подписатсия кунед, то ки аз видеои арӯзаи мо бохабар бошем. Дӯстони азиз, хеле ки дар комментарият дархост карда будем, мо мошини дархост кардагии шуморо бари шумо пешкаш мекунем. Видеоро то охириша тамошо кунед, ҳатман фикротонро дар комментарият бинависед. Нависед чихел мошиниро дар кораи мо ҳатман дар наврҳои оянда баҳри шумо пешкаш мекунем. бародарҷонои мо, агар такрор аншава аз ҳаматон як бордига эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунем. ҳатман кнопкаи сирха зер кунед. Якум мошини фурӯшӣ ваз 2110 соли бароишаш боша 2007 абъём мотори мошин 1.6 сӯзишвории мошин боша бензини газ, коробка ва передачаи мошин механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар рашт нақша боша 20000 сомон гуфтаи ҳисоби мошин ба рубли имрӯза гардонем 111000 рубл мешавад. Бародарон, номерош дар рӯи экрана метавонед занг бизанед, маълумоти бештара аз худи ҳисоби мошин дастрас кунед. мошини албатӣ Opel Astra G соли бароишаш боша 1999 абъём мотори мошин 1.6 сӯзишвории мошин боша бензини газ, коробка ва передачаи мошин механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Кӯлоб нақша боша 28000 сомон гуфтаи ҳисоби мошин ба рубли имрӯза гардонем 156000 рубл. бародаро, мошинча свежа, дисковош престижа. номерои ҳисоби мошин дар болои экрана метавонед занг бизанед, маълумоти хубтара аз худи ҳисоби мошин дастрас кунед. бародаро, чихел ки дархост кардем, мошин дархостии шумо ваз 2115 соли бароишаш боша 2007 абъём мотори мошин 1.6 нави сӯзишвории мошин боша бензини газ, коробка передачаи мошин механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар хоруқ нақша боша 15000 сомон гуфтаи ҳисоби мошин ба рубли имрӯза гардонем 83000 рубл мешавад. бародаро, состояние мошин беҳтарин аст. балонош дар ҳолати 50% қарор дорад. номерош дар болои экрана метавонед занг бизанед, маълумоти муфассалтара аз худи ҳисоби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, як бор дига такрор мекунем, бародаро, ҳатман дар канали мо подписатсия кунед. мошини албатии мо Opel Astra F дар кузуфи универсал соли бароишаш боша 94 сола абъём мотори мошин 1.6 сӯзишвории мошин боша бензин газ, коробка передачаи мошин механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар бохтар нақша боша 26000 сомон гуфтаи ҳисоби мошин ба рубли имрӯза гардонем 145000 рубл мешавад. бародарон, номерои ҳисоби мошин дар болои экрана метавонед занг бизанед, маълумоти бештара аз худи ҳисоби мошин дастрас кунед. мошини албатӣ Toyota Coldina соли бароишаш боша 98 сола абъём мотори мошин дай, сӯзишвориш бошад бензини газ, коробка передачаи мошин механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе нақша боша 24000 сомон гуфтаи ҳисоби мошин ба рубли имрӯза гардонем 134000 рубл мешавад. бародаро, состояние мошин аҷоиботай, мошинам арзонай мақсад. соҳиби мошин дастурочно пул лозим дай, марҳамат, бародаро, занг бизанед, маълумоти бештара аз худи ҳисоби мошин дастрас кунед. мошини албатӣ Daewoo Nexia соли бароишаш боша 2000 абъём мотори мошин 1.6 нави сӯзишвории мошин боша бензини газ, коробка передачаи мошин механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар бохтар нақша боша 13000 сомон гуфтаи ҳисоби мошин ба рубли имрӯза гардонем 72000 рубл мешавад. бародарон, номерош дар болои экрана метавонед занг бизанед, маълумоти бештара аз худи ҳисоби мошин дастрас кунед.